ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад манзури шумост аз студияи телевизиони вилояти Сугд. Бо тамошои барнома дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Сугд амалҳои ношоиста номи киро доғдор сохт ва киҳо мавриди корбарии милитсия қарор гирифтанд, маълумот гирифта метавонед. имрӯз дар барнома тамошо кунед. дуздӣ аз манзилҳои истиқоматӣ ҷавони чапдастро дар ристаравшан дастгир намуданд. хонаро даромадам, аз кашаки якум тиллоро дуздидам. муқовимати устувори милитсия чеҳраи нашаҷалобонро ошкор сохт. 7 ҳолати қаллобии пешсудшуда аз вобастагӣ ба бозиҳои букмекерӣ сарчашма мегирад. пулама бурин гуфта тариқи бозӣ карда боидам. ҳабси маъмурии ронандаи қоидаситез. бачаҳо ёша мегӯям ки хеле най ба сурати калон ҳай накунанд даруни шаҳрба. боздошти ду ҷавоне ки шиносномаи муоинаи техникии қалбакӣ омода менамуданд. шаҳри ин ва дигар хабаргузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.